салом дӯстони азиз, имрӯза дарси мо дар бораи утюг. бародаро бисёр одамо пеши ма мебиёянд, мегӯянд мо ҳамин утюг ҳам қиин дар кушоданаш. ана ма ба шумо нишон медиҳам. як хелиш просто ҳамин ақибаш кушода меша, бо воситаи инҷа сета бол дора ё якта бол дора, мекушои ҳамин снимат меша. ана ини мо и утюги назди мо омадагиай, и ана хеле омадагиай полный рост через ҳамиҷае кушоданаш. анаки нишон медиҳам то нигоҳ кунед бачаҳо. так ин ҳамиҷа уже якта болт дар инҷа дора. ина озма пеш мекунам. диден? так фонарикам гирон кунам. ина диден болта. так инам якта болт, инам мекушоем. шуруп бо диққат тамошо кунед, чӣ хеле боитада дар кора мечид. полни кушоданашам нишонтон медиҳам, бо ҳамин чӣ хеле ки ана кушодем, бо ҳам хеле сахт мекунем. ина нигоҳ кунед бо диққат, ира кушодем. баъд дигин вариант таги ана меёдам, ана якта болти дига самарез дора. ина нигоҳ кунед. ина диден? так озма чӣ хеле шумо нишон дидем гишту. ина инҷа уже дидта самарез дора, ҳам иждам дора, иждам. ина дидимшам мекушам. хоб ина дидим. анаки бачаҳо нигоҳ кунед, фақат дим самарезша мекушоем. ёд гиред нозукиёшро. беҳад зарурай ва муҳимай ва ҳар якта дар кор меояд. ман пеша кушодану вақте ки нав сар карда будам, я барбар утюга шикаста будам. таҷриба ки надоштам. ана нигоҳ кунед бародар. баъд ин айҷаша мисол болтҳои иҷара мекушоен. ана якта важни дига дар таги ҳамиам самареза. нигоҳ кунед. ҳамишам тамошо кунем, дига уже ҳамаш уже кришкаш снимат мекунем, уже ҳуй кадан мегирем. так ина дутта болти дигаш дар инҷа диден? ина якта, ина дим. хуб ҳама бо диққат чотки истифода баред. зинда бошед.